салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Бахтиёри Фатоҳ, наху сархати барнома. ҷашн гирифтани рӯзи парчами давлатӣ дар пойтахти кишвар. роҳандозии машғулиятҳои намунавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар муассисаҳои томактабӣ. ташкилу баргузории мусобиқаҳои варзишӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ. шарҳи хабарҳо. мояи ифтихори ҳар фарзанди ватандӯсту миллатпарвари тоҷик аст, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 3 августи соли 2011 дар паҳлӯи чапи маҷмаи давлатии қасри миллат дар баробари нишони давлатӣ баландтарин парчами Тоҷикистон барафрохта шуд. дар чунин шакл ва андоза бунёд намудани парчам ифодаи давлатдории қадимии халқи тоҷик мебошад. бахшида ба рӯзи парчам дар боғи парчами миллӣ ҳамоиш роҳандозӣ шуд. дар майдони боғи парчами давлатии шаҳри Душанбе ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавии фарҳангӣ таҳти унвони парчам рамзи ҳуввияти миллӣ ва иттиҳоди миллати тоҷик баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазарату идораҳо, донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва сокинони сарбаланди пойтахт иштирок намуданд. дар оғоз муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Қурбонзода Амирхон суханронӣ намуда ҳозиринро аз номи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ табрик ва таҳният гуфтанд. дар баромад ҳамчунин зикр гардид, ки миллати сарбаланди тоҷик беш аз 4000 сол қабл соҳиби парчам буд ва онро ҳамчун рамзи садоқату рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихору ору номус эҳтиром менамуд ва дар тӯли таърих зери парчами хеш саф кашида тамомияти арзӣ, ҳуввияти миллӣ, ваҳдату ягонагӣ, нангу номус ва забону фарҳанги худро ҳимоят кардааст. ҷашн гирифтани рӯзи парчами давлатӣ, ки бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола 24 ноябр сурат мегирад, барои мардуми кишвар беназир ва арзишманд дониста мешавад. ёдрас мешавем, ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16-уми тақдирсози шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида, ин санаи таърихӣ ҳамасола аз ҷониби сокинони кишвар бо ифтихор ва самимияти баланд таҷдил карда мешавад. ҳамзамон 3 августи соли 2011 дар остонаи таҷдили 20-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббус ва иштироки бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳз дар шаҳри Душанбе парчами баландтарин дар ҷаҳон дар он сол бо баландии 165 метр ва паҳнои 60 барси қомат афрохт, ки боиси ифтихори мардуми тоҷик мебошад. ҳамчунин чорабинии идонаи фарҳангӣ ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ таҳти унвони парчам рамзи ҳуввияти миллӣ ва иттиҳоди миллати тоҷик баҳри болида хотири иштирокчиён бо баргузории барномаи бошукӯҳи консертӣ, ки тараннумгари истиқлолият, сулҳу ваҳдат, ватан, рамзҳои давлатӣ ва ливои меҳан буд, идома ёфт. лозим ба зикр аст, ки имсол ҷиҳати таҷдили бошукӯҳи рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳри Душанбе қарори раиси шаҳри Душанбе аз 12 ноябри соли 2021 ба тавсиб расида, дар доираи нақшаи чорабиниҳои он силсила чорабиниҳои маърифати иттилоотӣ, фарҳанги зеҳнӣ аз қабили мисҳои мудаввар, конференсияу ҳамоишо, мусобиқаҳои варзишӣ ва маҷлисҳои тантанавӣ аз ҷониби сохторҳои шаҳрӣ роҳандозӣ карда шуд. парчами давлатӣ нишонаи бақои миллат, давлат, ваҳдат ва ҳуввияти миллӣ ва яке аз беҳтарин василаҳои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандорӣ, ифтихор аз миллати хеш ва ҳифзи арзишҳои волои таърихию фарҳангии халқамон мебошад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 пойтахт таҷлил аз рӯзи парчами давлатӣ карда шуд. омӯзгорону хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43-ми ноҳияи синои шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дарсҳои намунавиро роҳандозӣ намуданд. чорабинии мазкур бо садои суруди миллӣ оғоз гардида, сипас хонандагон бахшҳои гуногунро пешниҳод карданд. бояд тазаккур дод, ки парчами давлатӣ тамоми сокинони кишварро ба ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истиқлоли миллӣ, ҳифзи дастовардҳои он ва пеш аз ҳама ваҳдати миллӣ ва кӯшишу талош пайваста ба хотири ободии остодагии сарзамини аҷдодӣ раҳнамун месозад. бо шундан ва ба забон овардани вожаҳои ватан, парчам, нишон, суруди миллӣ, забони давлатӣ, марзу бӯми Тоҷикистон касро беихтиёр ҳисси меҳанпарастию ифтихор аз ватану ватандорӣ фаро мегирад ва чунин эҳсоси гарм махсусан дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон зери мавҷҳои парчами давлатӣ боз ҳам фарабахшу гуворо ба ҷилва меоянд. ҳамзамон зимни баромади хеш хонандагон таъкид доштанд, ки ҳамчун рамзи давлати соҳибистиқлол парчами миллии мо имрӯз дорои се ранг аст. сурх рамзи муборизаву ҷонисории халқ барои озодӣ ва истиқлол, ранги сафед нишони бахту саодат, умеду орзу ва ранги сабз нишонаи сарсабзиву шукуфоӣ, сарбаландӣ, хуррамӣ ва абадият мебошад.
ҳамеша парчамбардорони мо дар сафи пешанду парчами худро баланд бардошта пешопеши сарбозон бо як қадам мениҳанд дар зери ливои парчамдигарон баҳри муҳофизати ватани худ ҷонисорӣ ву ҷонбозиҳо менамоянд. парчами тоҷикистон аз се ранг иборат аст: сурх, сафед ва сабз. ранги сурхаш ифодакунандаи хуни шаҳидони роҳи озодӣ, ранги сафедаш ифодакунандаи бахту иқболи сафед, ранги сабзаш ифодакунандаи сарсабзиҳо ва ободиҳои кишвар. ифодаи тоҷ: мо тоҷикони тоҷдорем, аз азал ифтихори тоҷдорӣ дорем. 7 ахтар, 7 иқлим, 7 додарон мебошад. воқеан парчами давлатии тоҷикистони соҳиби истиқлол мояи ифтихор ва сарфарозии ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳ ва ватандӯсту ватанпарасти мамлакат ба ҳисоб рафта 24 ноябри ҳар сол рӯзи парчам бо камоли ифтихору эҳтиром нисбат ба яке аз рамзҳои давлатии соҳиби истиқлолиямон таҷдил мегардад. парчамҳо таърихи беш аз 3000 сола доранд. аввалин парчамҳо дар чин, миср ва эрони қадим пайдо шудаанд. дар авеста дар бораи парчамҳои бохтари қадим ва диравшҳои душманони он чандин бор ёдрас шудааст. моҳияти асосии парчам муттаҳид кардани мардум барои мақсадҳои ягона аст. ёдрас мешавем ки таҷдили санаҳои муҳими давлатӣ ба монанди рӯзи парчами давлатӣ дар миёни хонандагон басорамзӣ ва саривақтӣ мебошад, зеро донистани муқаддасоти давлатӣ ва дигар фарҳангу тамаддун барои ҳар як фард, махсусан насли наврас, муҳим мебошад. имрӯз дар тамоми гӯшаҳои тоҷикистони шукуфону ободи мо парчами миллӣ дар баландтарин авҷҳои ифтихору ватандорӣ парафшон аст. парчаме ки моро ба ваҳдату ягонагӣ мехонад, парчаме ки моро аз тамоми гӯшаҳо ба гирди худ ҷамъ меоварад. ҳамкоронамон аз шаҳри бохтар мавзӯъро идома медиҳанд. санаи 24 ноябр барои сокинони мамлакати мо рӯзи муборак аст, чунки ҳамагон дар ин рӯз бо таби болидаву дили саршор аз меҳри ватандорӣ иди парчами миллиро ҷашн мегиранд. бевосита метавон гуфт ки парчам рамзи осудагӣ, мустақил ва озодии кишварро ифода намуда, таҷдил аз ин рӯз арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ аст. ба ҳамин хотир дар театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷони шаҳри Бохтар ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва дигар ватандӯстон иштирок кардаанд. таъкид рафт, ки давлате ки соҳиби чунин муқаддасот аст, онро дар арсаи ҷаҳонӣ мешиносанду эътироф мекунанд. ҳамаи бурдборию зарафмандии мардум бо баланд гаштани парчам аён мегардад. варзишгарон ҳам зимни комёбиашон аз парчами худ ифтихор намуда, онро парафшон месозанд. парчами тоҷикон таърихи қадима дошта, онро бо давраҳои коваи оҳангар маънидод мекунанд. иштирокдорон ҳам доир ба ин рамзи муқаддас ақидаҳои худро маънидод карда шеърҳо қироат карданд. дар толори театр парчамҳо овезон буда, боз як бори дигар аз соҳибпарчамӣ ва соҳибдавлатӣ будани мо тоҷикон дарак медиҳад. парчами мо соҳиби се ранг буда, дар ҳар як ранги он орзуву омоли мардуми тоҷик ноҳофта аст. пас моро мебояд ки парчамбардори кишвари худ ва муаррифгари миллати хеш бошем, қайд кардам иштирокчиёни ҷамъомад. дар муассисаи томактабии рақами 65 шаҳри душанбе ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ чорабинии идона баргузор гардид. хурдсолон роҷеъ ба рамзҳои муқаддасоти миллӣ, парчам, нишон, шеърҳо қироат карда бо шукргузорӣ аз меҳани озоду обод мерақсиданду меболиданд. дар толори муассисаи томактабии рақами 65 ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе бахшида бар рӯзи парчами давлатӣ маҳфили адабии фарҳангӣ баргузор гардид. дар он мураббиёну кӯдакони ин макони тарбия бо омодагии ҷиддӣ ширкат варзиданд. сараввал онҳо суруди миллиро хеле бо тантана иҷро намуданд. сипас мураббии ин кӯдакистону дӯстураконро ба рӯзи парчам табрику таҳният гуфта, баъдан аз таърихи пайдоиши парчам ва парчамдории гузаштагони мо тоҷикон аз дирӯз то ба имрӯз ибрози андеша намуд. ҳамзамон тарбиятгирандагон суруди умумиро дар вазифи парчам бо либосҳои идона, ки намуди парчамро дар худ таҷассум мекард, бо омодагии ҳамаҷониба пешниҳоди ҳозирӣ намуданд. инчунин дӯстуракон дар даст парчами давлатӣ аз ашъори шоирони муосири тоҷик шеъру таронаҳоро хеле ҷолибу бурроҳ қироат намуда, ба ин минвол таби иштирокдоронро шоду болида намуданд. парчами тоҷикистон се ранг карда дар бар даврӯи он шукуфта гулҳои ҳахта.
ҳамзамон насли наврас чанд суруди ватандӯстона ва дар ситоиши парчам эҷод шударо дар шакли умумӣ пешниҳоди аҳли толор намуданд ки он собит менамуд ки дустуракон аз синни хурдсолӣ ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ҳуввияти миллӣ дошта онҳо дар оянда парчамбардорони ин миллату ин давлат ба камол хоҳанд расид. бонандаи ку рӯи маҳкам дорем оин ватандорӣ мо мерос аст. дар фарҷом рақси гулдухтарон ба ин тадбири зебо ҳусни хотима бахшид ва дустуракон бо якҷаҳон шодии хурсандӣ ба гурӯҳҳои худ раҳсипор шуданд. дар кӯдакистони президентии шаҳри хуҷанд бо баргузории машғулияти намунавӣ таҷлил аз рӯзи парчами давлатӣ карда шуд. дустуракон дар васти парчам шеърҳо қироат карда ҳамзамон бо коғазҳои ранга ин рамзи муқаддасоти миллиро тасвир намуданд. дар кӯдакистони президентии шаҳри хуҷанд ҳама машғулиятҳо тибқи муқаррарот бо суруди миллии тоҷикистон оғоз мегардад. мураббии пешқадими муассиса Малика Додхоева ин навбат дар машғулияти шиносоӣ бо муҳит мавзӯеро интихоб кард ки он ба бачаҳо хеле шавқовар буд. дар арифаи ҷашнгирии рӯзи парчами миллӣ мураббия тасмим гирифт ки кӯдаконро бо ин муқаддасоти миллӣ аз наздик шинос намояд ки ин дар тақвияти ҳисси ватандӯстӣ ва хештаншиносии онҳо мусоидат хоҳад кард. воқеан эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва таъриху тамаддун тарғибу ташвиқи ғояҳои ватандӯстона ва ҳуввияти миллӣ байни кӯдакону наврасон аҳамияти калони тарбиявӣ ва ҳам ахлоқӣ дорад. тарбиятгарандагон дар рафти машғулият оид ба рамзҳои давлатӣ ба хусус парчами миллӣ маълумотҳо гирифта мекӯшиданд ки дар ин хусус ҳарчи бештар аз мураббия сабақ омӯзанд. яке аз вазифаҳои мо мураббиён барои тарбиятгирандагон бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор ба арзишҳои миллӣ мебошад. мо аз суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон машғулиятамонро оғоз менамоем. мо оянда кӯшиш менамоем ки ба дили кӯчаки онҳо меҳри ватан модарро бедор кунем, то ки онҳо ворисони ҳақиқии миллати хеш бошанд. тарбиятгирандии гурӯҳи бобунаҳ Марьям Баротӣ бо ҳозирҷавобӣ ва доногиаш мураббияш Мухбира Ваҳобоваро ба ҳайрат гузошт. ӯ дар машғулияти расмкашӣ дар бораи рамзҳои давлатӣ ҳарф зада фикри худро бо қироати шеъри пурмазмун ифода мекард. با شرافت استقلال تاجیکستان ما سایه پرچم نشان به سرود ملی گشته. هر رمز تاجیکستان مقدسان جماعی آب و خط سادیان عزیز به هم شما. мураббии гурӯҳ Мухбира Ваҳобова аз донишандӯзии тарбиятгирандагонаш хеле қаноатманд аст. онҳо дар бораи рамзҳои давлатӣ маълумотҳои зиёдро аз худ карданд ва ҳангоми машғулияти расмкашӣ низ истеъдоди худро тавонистанд нишон диҳанд. ҳар яке мехост аз дигари парчами зебоиро созад ва дар машғулият ба баҳои баланди мураббия сазовор гардад. интихоби рангҳои парчам ва дар бораи онҳо маълумотҳои хуберо аз бар карданд ки дар лаҳзаи дамгирӣ онро бо тантана вирди забон меоварданд. رنگ سرخ پرچم نشان از جان ساری رنگ سفیدش باشه رمز پاکی خشکاری رنگ سبزی لوایم سرسبزی را نشان است ضربه هفت اختر بر چشما عیان است. воқеан се ранг ва тоҷу ситораҳои парчам исботи ҷасорат ва соҳибдавлатии мо аст. парчами тоҷикистон аз ҷиҳати зебоӣ ва муҳтавояш дар қатори парчамҳои беҳтарини дунё қарор дорад. хушбахтона халқи тоҷик ба муқаддасоти ватан эҳтироми хоса дорад ва аз он ифтихор менамояд ки дар кишвари маҳбубамон сулҳу субот пойдор ва мардумаш дар зери осмони софу беғубор зиндагии осоишта мекунанд. парчами тоҷикон он аст ки пеш аз ҳама рамзи ифтихори баланди халқи мо буда. дар паси ин ифтихор таърихи воқеан ифтихоромезу пандомез ва гарону пурҳикматест ки ба он шукӯҳ мебахшад. ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ нашриёти адиб намоишфурӯши китобро ба роҳ монд. дар назди театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ намоиши китоб бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ доир гардид. дар намоиши мазкур зиёда аз 80 номгӯй китобу адабиёти мухталифи адибони классику муосир бо теъдоди зиёда аз 1000 нусха пешниҳоди дӯстдорони адабиёт ва фарҳанг гардонида шуд. бояд қайд кард ки намоиши мазкур бо ибтикори муассисаи давлатии нашриёти давлатии адиб бо мақсади ҷалби бештари хонандагон ва дӯстони китоб барои боз ҳам ошноӣ пайдо намудани онҳо ба китобу адабиёт роҳандозӣ гардид. таи солҳои охир нашриёти адиб чунин тадбирҳои маърифатӣ фарҳангиро пайваста дар аксар шаҳру навоҳии мамлакат ба роҳ мемонад ки дар онҳо хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва донишҷӯёни макотиби
олии мамлакат ширкат варзиш ҷаҳони маънавии хешро бо хондани китобу адабияти тозанаш ва сиёҳибоюрангӣ месозанд. дар ин намоиш беш аз 1000 китоб ва 80 номгӯи китоб ба фурӯш бароварда шудааст. хонандагон ба намоишгоҳ бо як ҳавас бо шавқ омада китобҳои зарурии худро дастрас мекунанд. боиси рӯҳбаландист ки имсол дар ин намоиш фурӯш 7 китоби тозанашри муассисаи нашравии адиб ба фурӯш бароварда шудааст ва мухлисон ҳаводорони китоб аз ин китобҳо бо як шавқу ҳавас бо як муҳаббат харидорӣ мекунанд. мавриди қайд аст ки дар намоиши китоб 7 адад адабиёти тозанаш аз ҷумла ҷасорати бузурги пешвои миллат, хамосаи панҷшер, 1001 афоризм, саодат ва иродат, гул шиша ва санг, дар он дунёи Фазлиддин Муҳаммадиев, фалаки ҷонибеки асрориён ва 46 ҷилди ахтарони адаб пешниҳоди дӯстдорони адаб гардид ки аз он муштариёни китоб бо завқи баланду таби болида ин китобҳоро харидорӣ намуданд. тулӯи умед чунин ном дошт нахустнамоиши аҳли эҷоди театри давлатии драмавӣ ба номи Владимир Маяковский шаҳри Душанбе ки ба муносибати санаҳои таърихи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, рӯзи президент ва рӯзи парчами миллӣ роҳандозӣ гардид. аҳли эҷоди театри давлатии драмавӣ ба номи Владимир Маяковский шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашнҳои миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи президенти мамлакат ва рӯзи парчами давлатӣ намоишномаи навро таҳти унвони тулӯи умед ба саҳна гузоштанд. дар нахуст намоиши он аҳли адаб ва ходимони театр инчунин омӯзгорону донишҷӯён аз донишгоҳҳои олии пойтахт иштирок доштанд. намоишномаи мазкур аз рӯи асари адиб ва драматург Ато Ҳамдам ва порчаҳо аз шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ гирифта шудааст. ин намоишнома хеле ҷолибу воқеъбинона аз ҷониби ҳунарманди ҷавони театр Некқадам Шоҳназаров бо диди нави коргардонӣ таҳия шуда ҳам аз таърихи гузаштаи халқи тоҷик дар бораи корнамоии қаҳрамони халқи тоҷик Сипитамен ба муқобили Искандари Мақдунӣ ва таърихи солҳои 90-уми миллати тоҷик то ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақл мекунад ки хеле ҷолибу диданӣ ва нишонрас манзури тамошобинон гардонида шуд. ин намоишнома аз рӯи асари устод Ҳамдам, Ато Ҳамдам ва яккаме ман кӯшиш кардам аз достони шоҳномаи Фирдавсӣ гирифтам ва гӯё ки як композитсия, як намоишномаи ҳуҷҷатӣ, бадеӣ, якумин намоишномае ки тамоми гурӯҳи ҳунармандон дар ин намоишнома банд ҳастанд. қариб 23 нафар ҳунарманд банд ҳастанд. хуб фикр мекунам ки он чизе ки хостем яккаме ҳам ба ҳадаф расидем. дар намоишнома 23 нафар ҳунарманди театр нақшҳои ба зиммаашон бударо дар сатҳи баланди ҳунарӣ офарида, инчунин тавассути монитор як қатор воқеаву ҳодисаҳои ба сари халқи тоҷик омада намоиш дода шуд. образҳои Сипитамен ва Искандар низ хеле хуб аз тарафи ҳунармандони театр офарида шуда, он ба кулли тамошобинон чӣ наврасону чӣ калонсолон манфиатовар мебошад, зеро тамошобинон ба гузаштаи халқи худ ва фарзандони барӯманди он аз наздик шинос мешаванд. миллати тоҷик тӯли таърих миллати парчамдор буд. ҳамчун рамз истифода шудани парчам таърихи кӯҳан дорад. ба қавли олимон он таърихи зиёда аз 4000 сола дорад. чорабинии маърифатӣ ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов баргузор шуд. омӯзгорону донишҷӯёни ин муассисаи таълимии олии мамлакат ифтихору хурсандӣ аз он доранд ки зери парчами давлатӣ ва солҳу суботи сартосарии кишвар дар чунин шароити созгор фаъолият доранд. дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати мустақилу соҳибихтиёр тавассути парчами он муаррифӣ мегардад. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ ва фарҳангиву маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ мебошад, зеро парчам дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб мешавад. парчами миллии Тоҷикистон имрӯзҳо дар бонуфузтарин созмонҳои байналмилалӣ барафрохта шудааст ки ифтихори ҳар яки мо мебошад. эҳтирому арҷ гузоштан ба рамзҳои давлатӣ вазифаи муқаддаси ҳар як фарди ҷомеа ва сарчашмаи ифтихор аз
давлату давлатдории миллӣ мебошад. дар ин баробар мусобиқаҳои варзишӣ низ дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ташкилу баргузор шуд, зеро дар ин таълимгоҳи мамлакат парчамбардорони ватани маҳбубамон омода карда мешаванд ва борҳо дастпарварони донишкада бо комёбиҳои оламшумули хеш эътибори давлатро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд бардоштаанд ва саҳми омӯзгорону масъулини он низ дар ин самт назаррас мебошад. аз ин рӯ масъулини донишкада бо ташкили чорабиниҳои маърифатию варзишӣ ин санаи пурифтихорро ҷашн гирифтанд. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоотии хабар ба анҷом расид. дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tb.tg дастрас намоед.